ноҳияи дарвоз яке аз ноҳияҳои кӯҳистони мамлакат ба шумор рафта ҷиҳати таъмини бозори истеъмолӣ ва расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъмини амнияти озуқаворӣ, фаъолияти дастаҷамъонаи сокинон, 690 хоҷагии деҳқонии инфиродию коллективӣ ва як кооперативи истеҳсолӣ ба таври лозима ба роҳ монда шудааст. бунёди гармхона ва бо ин васила ба даст овардани натиҷаи дилхоҳ яке аз самтҳое аст ки дар баробари дигар бахшҳои соҳаи кишоварзӣ дар ноҳия ҳамасола тақвият бахшида мешавад. дар соҳаи кишоварзии ноҳияи дарвоз 72% аҳолии қобили меҳнати ноҳия кору фаъолият менамоянд. дар ноҳия саҳми хоҷагиҳои деҳқонӣ дар истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ 34%, хоҷагиҳои инфиродӣ 48% ва ассотсиатсияҳои хоҷагиҳои деҳқонӣ 28%-ро ташкил медиҳад. соҳаи кишоварзӣ яке аз соҳаҳои асосии ноҳия ба ҳисоб меравад. зиёда аз 72% аҳолии қобили меҳнат ба ин соҳа машғул ҳастанд. соли ҷорӣ дар майдони 1467 гектар киши зироатҳо гузаронида шудааст ки аз ин бошад 507 гектараш ғалладонагиҳо, 155 гектар картошка, 80 гектар сабзавот ва 827 гектар зироатҳои хӯрок чорво киш карданд. ба даст овардани муваффақияти бештар, афзоиш додани истеҳсоли маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ ва қонеъсозии талаботи бозори истеъмолӣ аз ҳадафҳои аслии кишоварзони ноҳияи дарвоз ба шумор меравад. мо дар гармхонае қарор дорем ки ҳамаш ба технологияи замонавӣ коркар шудааст. истифодаи тухмии хуб, сари вақт додани доруҳои минералӣ ва нигоҳбини хуби он боис мешавад ки ҳосил баланд гардад. натиҷа ҳамин аст ки имрӯзҳо аҳли заҳмат дар гармхонаҳои бунёдшуда бо риояи агротехникаи парвариш, истифодаи усулҳои пешқадам ва тавсияи мутахассисони соҳаи кишоварзӣ фаъолият доранд. ҳамзамон ҳосили ба даст омада хоҷагидорону кишоварзонро ҳавасманд намуда онҳо ба таҳкими соҳа таваҷҷӯҳи махсус зоҳир кардаанд. аллакай хоҷагидорон самараи дастранҷи худро дар бозору марказҳои савдои шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ва шаҳри Душанбе пешниҳоди сокинон гардонидаанд. ташкили гармхонаҳо дар самти рушди соҳаи кишоварзию таъмини бозори истеъмолӣ мусоидат намуда, бо ин васила сокинони маҳаллӣ низ соҳиби ҷойи кори доимӣ мегарданд. аҳли заҳмати ноҳияи дарвоз талош доранд ки бо роҳи зиёд кардани шумораи гармхонаҳои замонавӣ, ба гардиши кишоварзӣ даровардани заминҳои бекорхобида ва истифодаи имконоти ҷойдошта ҷойҳои нави корӣ фароҳам оварда, бо ин васила дар баланд бардоштани сатҳи зиндагии сокинони ин ноҳияи кӯҳистони мамлакат ва рушди соҳаи кишоварзӣ саҳми назаррас гузоранд.